ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Инак соли 2024 ба анҷом мерасад. Вазни ҳафта сар карда барномаи футболи Осиё нашрҳои худро дар бораи мавсими футболи соли 2024 кишварҳои Осиё ба шумо пешниҳод мекунад. мо ба қароре омадем ки дар нашри аввалин дар бораи 5 чемпионати кишварҳои Осиёи марказӣ аз ҷанбаст ва ё идомаи онҳо ба шумо гӯем. пеш аз ҳама аз мавсими футболи Тоҷикистон оғоз мекунем. дар мавсими имсолии футболи Тоҷикистон дар лиги олӣ чун солҳои қаблӣ пеш аз муҳлат дастаи Истиқлоли Душанбе ба 13-умин унвони чемпиони шараф ёб гардид. Истиқлолиҳо дар 22 бозии мавсим 19 пирӯзӣ ба даст оварда ду бозиро мусовӣ анҷом доданд ва ҳамагӣ дар як вохӯрӣ ба мағлубият дучор шуданд. футболбозони Истиқлол ба дарвозаи ҳарифон 62 гол зада аз дарвозаашон 11 тӯб гирифтанд ки ин натиҷаи беҳтарин ҳам дар голзанӣ ва ҳам аз дарвоза гирифтани тӯб мебошад. шумораи имтиёзҳои чемпион ба 59 адад расид ки аз соҳиби ҷои дуввум Хуҷанд 14 адад бештар аст. Истиқлол танҳо дар бозӣ бо Хуҷанди Хуҷанд дар даври 15-ум аз ин даста бо натиҷаи 1-0 мағлуб шуд ва ягона тӯбро Давронҷон Эргашев ба нишон расонид. ду мусовии Истиқлол дар вохӯрӣ бо Регри Тадаст 0-0 ва ҳосилот 3-3 ба қайд гирифта шуд. ҳамдагири дастаи Истиқлол Манучер Ҷалилов ба дарвозаи дастаҳо 17 тӯб зада беҳтарин нишонзани чемпионат гардид. дар ин нишондод Ҷаҳонгир Эргашев аз Эсхата, Артём Серду аз Хуҷанд бо 10 тӯбӣ соҳиби ҷои дуввуму деюм шуданд. мубориза барои ҷои дуввум тезу тунд гузашт. Хуҷанд ва Равшани Кӯлоб то охирин бозиҳои мавқуф гузошта барои ин мақом мубориза бурданд ва дар натиҷа Хуҷанд бо афзалияти 2 имтиёз аз Равшан пеш гузашта зинаи дуввумро ба худ ихтисос дод. Хуҷанд дар мавсими соли 2024 аз 22 вохӯрӣ 13 ғалаба 4 мусовӣ 5 бохт бо таносуби тӯбҳои 38-16 омори бино сохту доими 43 имтиёз гардид. беҳтарин нишонзани ин даста тавре гуфтем Артём Сердюк аст ки ба дарвозаи рақибон 10 тӯб задааст. Равшани Кӯлоб бо 41 имтиёз 11 ғалаба 8 мусовӣ 3 бохт бо таносуби тӯбҳои 33-17 доими медалҳои биринҷӣ гардид. дастаи Кӯктоши Ноҳирӯдакӣ барандаи медалҳои биринҷии мавсими соли 2018 ва ду зинаи чорум дар мавсимҳои қаблии лиги олиро тарк кард. ин даста ҳамагӣ 1 ғалаба 2 мусовӣ ва 19 бохтро сазовор шуд ва 5 имтиёз гирифт. дар чемпионати Тоҷикистон дар мавсими соли 2024 132 бозӣ доир гардид ки дар он 540 гол ба дарвозаҳо зада шуд. дар мавсими соли ояндаи футбол дар лиги чемпионҳои дуи Осиё аз Тоҷикистон Истиқлол дар бозиҳои гурӯҳӣ ва Регри Тадаст ҳамчун соҳиби ҷоми Тоҷикистон дар марҳалаи интихобӣ тарафи Тоҷикистонро ҳимоя мекунанд. дар бораи чемпионати Тоҷикистон дар лиги олӣ дар соли 2024 шумо маълумоти мукаммалро аз барномаи 90 дақиқа гирифтед ва ин ҷо ҷадвали радабандии дастаҳо пешниҳод мегардад.